باز هم وضع‌بین‌تر شد، чунки дар ин бахшҳо аллакай салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, ҳатман дар видео лайк монда бо диққат то охирша тамошо кунед. Агар нафарҳое ки бихоҳед барои кор кардан дар Англия ба худтона анкета пур кунед, рақамҳои WhatsApp рӯи экран мебирояд, дар WhatsApp-шон бинависонед, анкетаи Англия пур мекунанд. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо боз дар Федератсияи Русия муҷозот барои муҳоҷирати ғайриқонунӣ сахттар шуд. Яъне ки тағйирот ва иловаҳо, назорати рейдҳои нав дар бахши нафарҳое ки кору фаъолияти ғайриқонунӣ мекунанд дар баъзе аз ҳуҷҷатгузориҳоро тайёр кардан дар Федератсияи Русия. махсус ҳуҷҷат барои чӣ? Барои гирифтани сертификат барои донистани забони русӣ дар Федератсияи Русия. Чхеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, Федератсияи Русия ҳозир ана ҳамин ҷиҳата строга назорат кардесай ва ҳар касе ки машғул мешавад барои ҷойҳои ғайридавлатӣ ва барои шаҳрвандони хориҷӣ додани сертификат ё тайёр намудани сертификат машғул мешавад, инчунин он нафарҳоро ба ҷавобгарӣ мекашанд. Яъне ки муҷозот барои ана ҳамин гуна нафарҳо боз ҳам вазъбинтар шуд. ва ҳамаи мо шумо маълум астае ки Федератсияи Русия барои гирифтани сертификат барои донистани забони русӣ махсус ҷойҳоеро муқаррар кардагие ки ҷойҳои давлатӣ мебошад. Яъне ҷойҳои ғайридавлатиро ҳамаша аз байн бурданд. ба ҳамин хотир нафарҳое ки ба ин гуна кирдорҳо машғул бутен, мисол ягон ҳуҷҷатгузорӣ тайёр мекарден, сертификат тайёр мекарден, аз ин корҳо даст бикашед ва болои сари худтон мушкилӣ набиёред. Чунки дар ин бахшҳо аллакай рейду тафтишотҳо рафтесай, ҳар касеро ки дастгирӣ мекунанд ба ҷавобгарӣ мекашанд. ҷойҳое ки давлат худаш муқаррар кардагиай официални қонунӣ мерен сертификат мегирен, яъне экзамен меспорен, сертификатона мегирен барои ҳуҷҷатҳоро пешниҳод кардан ба хотири дастрас намудани патент барои кору фаъолият кардан. ва ҳамин хотир ҳар куҷое ки қарор доред, ҳар чизеро ки дастрас карданӣ мешавед, бо роҳи қонунӣ ҳамин чиза дастрас бикунед, боз ба манфиати худтон мебошад ки мисол баъдан болои сари шуморо мушкилӣ намебиёяд. ҳозир бигем дар Федератсияи Русия оҳиста оҳиста ҳамун посредникҳое ки ба тарзи ҳуҷҷатгузориҳо тайёр намуданаш машғул буданд, ҳамаи ҳамин чизоро аз байн бурдестанд. агар тибқи қонун ам бигирем, ҳамин чиз аз рӯи қонун амал карда намешавад. давлат ҷойҳоро муқаррар кардагиай, ҳар кас метавонад рафта дар ҷойҳои давлатӣ муроҷиат кунад барои ҳар гуна ҳуҷҷатҳои заруриро дастрас намудан. хоб, тамошобинони азиз ва гиромии қадр, ягон савол бошад дар комментария бинависонед. Худованд хоста бошад пагоҳ ба ҳамаи саволҳо ҷавоб мегардонем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.